Audio Jungle. Ай, барномаи хафа нестем? Не, 100% как надо, брат. Мақсад, чизе ки ҳаму ба айрӯи қонуну қоидааш, хеле ки аввал да гашти гуфти, ҳамаи чира бояд рост гап занем, ҳам рост гап зада. Мисол, ҳастанд интервюе, ки саволе дар дурӯғ рост ҷавобшон метиҳ. Охи, яхе саволо айҷа бояд рост гап мезанем, рост шақшақ карда. Дар ахири барнома барои номи барномаи мо ҳашт мисра не, ду мисра не, чор мисра фристайл. Номи барнома чӣ буд? «Рости гап». Мара дар иҷа мегӯянд дар бораи барномаи «Рости гап». Ту нақл ки ягон чақчақ ё нақл ки ҳақиқат, ту бугӯ гапҳоеро, ки бидам берун ай навор. Гап нест, ман мухлисора кадестам хабардор, ки ман чӣ коро кардагиам берун ай камера. Айҷа бародарош да доранд, ки ралик кай мера, ралик намера, то накуна фош ҳақиқаттора. Зинда бошен, респект метам мухлисора. Тамом ё бихонам давом ша? Родной, чо кардӣ ту? Камтара кором ша. Ту мара чорта гуфтӣ, ман хондум 10-та. Гап нест, ҳамаи бачаҳои тоҷикон груп братай. Агар мехоҳед дар шоттон 30 сомон кор кунед, дар ссылкаи зери видео буда медуроем, регистрация мекунем, запись экрана карда, дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. Ай худат боварӣ дорӣ, беҳтарин шансҳоро барои ту Паримач метиҳад.